акцияи калон рафтеста духтарако успет кунед нигоҳ кунед. Пастелни билёи фасони додамаи калони 180 сомона 110 сомон штагай бовар мекунед. Нигоҳ кунед принтош ҳам бисёрае ки чанд намуд гулои фасон дора. Ина пад бренда на Луи Витон ам аст, Барбари ам асту дигароша 110 сомон ҳамагӣ. Ина миёам ина на ина марама духтарако ина гилдоракои ам аст 110 сомон туҳфа бурдандаям. Мисол барои фурӯшам ҳама тарафа беҳтаринай. Марамат духтаро рақамошон ҳаст. Омада натонед нависен доставкатон мекунанд. Иҷа модел беҳад бисёрай нависен мо мефаҳмонантона. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза мешавад. Падвалш 4-ум қатор духтаро. Падвал магазинтон рақам надорад. Ма рақамои худшона мемонам. Инам 4-ум қатор да якта пастелни билё фурӯшай ба ҳазур меёбеншона. Хулоса рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависену маълумоти бештар аз худшон пайдо кунед. 110 сомон ҳамагӣ анамқа пастелни фасон. Иқа ё хушрӯи духтарако нигоҳ кунед пастелни билёи фасони классика. Чанд тарасветка дора нигоҳ куненда 100 сомон шудагай додамаи фасон. Ина 100 сомони марамат ина касседа дар корай марҳамат ҳамагӣ 100 сомон кардаган. Акцияи грандиозни рафтестай тамоми намуди пастелни билёшонда. Ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза 4-ум қатора падвал марамад омада бо маълумоти бештара метавонен аз худшон пайдо кунен. Яки рақамашон ҳаст нависен муроҷиат кунен пурра шумода мефаҳмонанд. Ина ин ва яко чанд пулан? Ино ина сердечко 140 сомон падядиялник доро. Ина марамад чанд тарасветкаи фасон дора. Ино чанд пулай? Хушрӯан фасонай духтароира бинен биёен ай пеш биёен бинен бовар кунед беҳтарин интихоб доранд. Пастели билёи тигр президент духтаро нигоҳ кунед чанд намудаш ҳастаем қохушру додамаи калон акция рафтеста 140 сомон шушта истифода мебарен духтаро ҳичи намешава гарантияшкати ина марамат касседа дар корай муроҷиат кунед дар ва как доставкатон мекунанд. Ино 140 сомон додамаи калони хушру ана ин модело ягодамаи 90 сомон бовар мекунед. Нигоҳ кунед ҳамёамаш ягодамаа на ина бинен глоша бинен чиқа хушру чанд 90 сомон кадомеша мегиред 90 сомони. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза падвалш духтаро 4-ум қатор. Рақамашон аст дар рӯи экран барои маълумоти бештар марамад метавонен ки бо худшона муроҷиат кунен. Ай ҳами бабочкаам қа мепурсанд 3D бабочка аз тайку духтаро нигоҳ кунед акция рафтестай ҳамагӣ 200 сомон кардаган. 310 сомон 280 сомон буд ҳозир 200 сомон шудагай. Акцияи калони калон марҳамат успет кунед касседа дар корай дархост кунед доставкатон мекунанд. 200 сомон додамаи калон баъдана ям акция шудагай. Ина чанд кардем? 210 сомон. Ина ёям додамаи калонан 210 сомон. Ина ёра бинен ранги ваё 3D бромадайку 3D фасон глакой хушру 210 сомон. Ай сердечко чи? 210 сомон. Ва ёра бинен духтаро 110 сомон сердечка курпа дора 150 сомон шуда курпа дораш 150 сомон шудагай. Дига цветошам ҳастай. Баъд нигоҳ кунед ина бабочкаи курпадор покрывал дора зимний вариант нигоҳ кунед чиқа хушру ё 250 сомон 350 сомон 250 сомон шудагай. Ина марамат пастелни билё дар кортон боша ҳатман ина ми нуқтаи савдо биёен тамоми намуди пастелни билёшон акция рафтестай арзон кардаган. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза даян 4-ум қатор падвалда. Ина и тараф аланао чанд пулан? Иҷода бо аланао ҳастай. Алана чанд пулан? Ина 160 сомон. Ай поёнбудагиҳо ҳамаш 210 смая. Нигоҳ кунед 210 сма чиқа гулои хушру бисёр дора. Хулоса бинависен бо катихчон ҳам суҳбат шавем барои маълумоти бештар. Арзон ши духтарако нигоҳ кунедам хушруай покрывал дора простин дора наулочка дора додамаш 110 сомон беҳад хушрӯай диден покрывале ки ҳамагӣ 110 сомон боша ана ин тараф да бошад ягодамаш ҳастай наулочка простин пададиальник мисол медонед покрывал медонед ё 80 сомон 80 сомон ягодама 80 сомон додама 110 сомон марамат каседа дар кораи гулои хушрӯ бисёре доранд ки бинависен бо расмоша мепартоянд интихоб кунен
дар вакак доставкатон мекунанд. ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза падвалаш 4 қатор ҳамино аваяна ина нигоҳ кунен як одам маошам астай ду одам маошам астай хулоса ҳама чишон арзон кардагиам бовар кунен беҳтарин аксия рафтесай успед кунен ки тамом нашава. Ина духтаро бисёр хоҳиш карда буданд ана мин намуд полотенцои очабача аст подвойкои хушру ира бинен качествош та гап нест. Ина бе упаковка 75 сомон, ина коробка доро бошад 85 сомон. Марҳамат беҳад хушручай нам кушодагишо намоай мана кушодагиошо набинен якта лицевой дора якта ванны мо якта банны дора духтаро якта лицевой очабача нигоҳ кунен чихел хушру беҳад гулошам хушру ай туҳфа даям бинен варианти беҳтаринай 75 сомон комплектшина бе упаковка 85 сомон эмхе коробка гиёш бозори Корвон тарафи Тилобозор даян байни 9-10 дарвозара падвалаш 4 қатор марҳамат биёен аз пеш бинен бовари дору маҳқултон мешава. Духтаро наматрасник бисёриё присидаам ина марҳамат наматрасникои фасони хушру диден бо дута наволочка дорада катеш доодамаи доодама наматрасник бо бинен чихе упаковкаи хушруча даян туҳфаям да беҳтарин туҳфа мешава хитондаям гирен беҳад хушруай резинкадор наматрасник наволочкадор марҳамат рақамашон аст дар экран ҳамаги 90 сомон да метонед намхе наматрасники фасон гирен ҳамаш бо инам хеле падбрендай диден духтаро бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза падвал 4 қатор марҳамат биёен аз наздик бубинед ҳамаи чизшона арзон кардагиан. Ина духтарако раз продажаи дастархонаи фасон карсон бандак бисёриё мепурсанд нигоҳ кунен велюрияи гирдош гипюрои фасон дора биненда чихе хушручаанд нархошон чанд 25 сомон диден ягуси ба ягусия 25 сомон кардагиан ҳамха хушрӯй ина ин намудош ласай ласои фасон оригинало а ина ин намудош бошад бо велюрая гирдошон гипюр фасонак чанд вай дорад духтаро чанд намудош ҳастай ҳозир бо калонош ҳам аст нишонтон метун биненда ина 3 метрои калони хушрӯ диден велюрам аст аи ам лас дорем ласшам ҳастай 3 метраш 110 сомонай мана касседа дар корай интихоб кунен дар вакак доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза падвал 4 қатор бо чӣ размераш ҳастай бо 164 метраш ҳастай хулос чӣ размере дар корайтуна биёен аз наздик бинен дастархон аз ами 25 сомон сар мешавад дар ин нуқтаи савдо.